Муфассали барномаи иттилоотии хабарро аз телевизиони Ҷаҳоннамо манзуратон мегардонем. Дар студия бо хабарҳо Сафина Душанбезода ва Муҳаммад Мусои Идрис. Дар оғоз сархати хабарҳо. Маҷлиси ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти раёсати Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат, раиси ҳукумати кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сохторҳои марбута барои андешидани тадбирҳои зарурӣ ҷиҳати беҳсозии фаъолият дастуру тавсияҳо дода шуд. Нақши калидии тарбияи ватандӯстӣ дар сиёсати имрӯзаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ки масъалаи мазкур ҳанӯз соли 2021 дар паёми Пешвои муаззами миллат, Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии мамлакат ироа гардида буд. Ватандӯстӣ инсонро ба худшиносӣ, ҷомеаро ба ваҳдат ва давлатро ба субот раҳнамун месозад. Насби панелҳои офтобӣ ва манфиат аз он. Ман фикр мекунам, ки ҳам хонаҳое, ки хонаҳои шахсӣ бошад, ҳам корхонаи давлатӣ ҳатман бояд бо панелҳои офтобӣ васл шаванд. Ин раванд аз омилҳои муҳими сарфаи нерӯи барқ ва таъмини сокинон бо он дар фасли зимистон аст. Паём мужда аз шукуфоӣ ва иҷрои ҳадафҳои созанда. Ҳамоиши илмӣ бо баррасии нақши муассисаҳои фарҳангӣ дар таҳкими худшиносии миллӣ ва бедор намудани хотираи таърихӣ дар шаҳри Душанбе баргузор гардид. Омӯзгор ва нақши ӯ дар ҷомеаи имрӯзаи тоҷик. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба рисолати баланди омӯзгор дар тарбияи насли навин ва рушди фарҳанги миллӣ арҷ мегузорад. Сафедара мавзеи ҷолибу дорои инфрасохтори муосир барои дӯстдорони сайру сайёҳат. Шароити мукаммали сайёҳати зимистон дар маҷмаа таваҷҷӯҳи ҷаҳонгардонро бештар ҷалб менамояд. Шарҳи пурраи ин ва дигар хабарҳо. 29 декабр таҳти раёсати Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат, раиси ҳукумати кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон Маҷлиси ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид, ки масъалаҳои иҷрои буҷети давлатӣ дар соли 2026 ва ҷалби сармоя дар солҳои 2026-2030 аз масъалаҳои асосии он буд. Гузориши ҳамкасбони мо. 29 декабр таҳти раёсати Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат, раиси ҳукумати кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон Маҷлиси ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид, ки масъалаҳои иҷрои буҷети давлатӣ дар соли 2026 ва ҷалби сармоя дар солҳои 2026-2030 аз масъалаҳои асосии он буд. Дар кори маҷлис нахуст гузориши Файзиддин Қаҳорзода, вазири молия, дар бораи лоиҳаи қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба тадбирҳои иҷрои қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи буҷети давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2026 шунида шуд. Таъкид гардид, ки мақсад аз таҳияи лоиҳаи қарори мазкур мушаххас намудани раванди иҷрои буҷети давлатӣ, истифодаи босамару мақсадноки маблағҳои буҷетӣ, инчунин муайян намудани ӯҳдадориҳои вазорату кумитаҳои давлатӣ, идораҳо, Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи буҷети давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2026 мебошад. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сохторҳои масъулро вазифадор намуданд, ки таъмини босифати қисми даромади буҷети давлатӣ, аз ҷумла тавассути маблағгузории қарзӣ, грантӣ ва ёрии техникӣ барои татбиқи лоиҳаҳои афзалиятноки соҳаҳои гуногуни иқтисодиёт ҷиҳати иҷрои дастуру супоришҳои Президенти Ҷумҳурии иқтисодиёти миллӣ арзёбӣ гашт. Ба барнома дар маҷмӯъ 864 лоиҳа ворид гардидааст, ки маблағи он 15,7 миллиард доллари амрикоиро ташкил медиҳад. Таъкид гардид, ки дар кишвари мо таи солҳои охир барои таъмин намудани рушди соҳаҳои иқтисоди миллӣ ва муносибатҳои бозорӣ як қатор ислоҳоти назаррас татбиқ гардида, ташаббусҳои сармоягузорону соҳибкорон барои ривоҷи сармоягузорӣ аз ҷониби ҳукумати кишвар ҳамаҷониба молиявию иқтисодии ҷамъиятҳои саҳомии кушодаи барқи тоҷик, шабакаҳои интиқоли барқ ва шабакаҳои тақсимоти барқ таҳия ва пешниҳод гардидааст. Сарвари давлат муҳтарам барқу гармӣ аз 1 феврали соли 2026 ҷорӣ карда шавад. Ҳамчунин нақшаи кори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар нимсолаи якуми соли 2026 тасдиқ шуд. Дар фароварди маҷлис президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба ҷамъбаст ва натиҷагирӣ аз рушди иқтисодиву иҷтимоии кишвар дар соли 2025, масоили зимистонгузаронӣ, расондани ёрӣ ба ятимону бепарасторон ва маъюбону оилаҳои ниёзманд, омодагии ҳамаҷониба ба истиқболи сазовори ҷашнҳои байналмилалии Наврӯз ва 35-солагии истиқлоли давлатӣ ба масъулин супоришҳои мушаххас доданд. Дар доираи сиёсати иҷтимоии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти дастгирии қишрҳои ниёзманди ҷомеа ба тарбиятгирандагони мактаб-интернатҳои кишвар кӯмакҳои навбатии моддӣ расонида шуданд. Ин иқдом нишонаи таваҷҷӯҳи пайвастаи роҳбарияти олии кишвар нисбат ба таълиму тарбия, беҳбуди шароити зист ва фароҳам овардани имкониятҳои баробар барои кӯдакон буда, аз ғамхории давлат нисбат ба насли наврас шаҳодат медиҳад. Кӯмакҳо ба хонандагон дастрас карда шуд, ки боиси шодиву рӯҳбаландии онҳо гардид. Дастгирии қишри ниёзманди ҷомеа яке аз самтҳои муҳими сиёсати иҷтимоии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумор рафта, ҳамеша зери таваҷҷӯҳ ва ғамхории роҳбари давлат қарор дорад. Дар арафаи соли нави мелодӣ бо дастгирӣ ва таваҷҷӯҳи пайвастаи Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба хонандагони мактаби-интернати ноҳияи шаҳри Тӯс тӯҳфаҳои солинавӣ ва сару либоси зимистона тақдим карда шуд. Иброз шуд, ки ғамхорӣ нисбат ба ятимону нимятимон яке аз самтҳои сиёсати иҷтимоии давлат ба ҳисоб рафта, онҳо ҳамеша зери таваҷҷӯҳи доимии ҳукумати мамлакат қарор доранд. Таъкид гардид, ки Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбат ба қишри ниёзманди ҷомеа, бахусус кӯдакони ятим, меҳру муҳаббати хоса дошта, барои фароҳам овардани шароити арзандаи зиндагӣ, таҳсил ва тарбия намудан тамоми тадбирҳои заруриро меандешанд. Дар мактаб-интернати ноҳияи шаҳри Тӯз айни замон 62 нафар кӯдаки ятим ба таълиму тарбия фаро гирифта шудаанд. Ба онҳо тӯҳфаҳои солинавӣ, сару либоси гарм, лавозимоти хониш ва дигар маводи зарурӣ тақдим гардида, барои онҳо фазои идона фароҳам оварда шуд. Кӯдакон ва масъулини муассиса барои чунин ғамхорӣ ба Пешвои миллат ва роҳбарияти давлат изҳори сипос намуда, таъкид карданд, ки ин дастгириҳо ба онҳо нерӯи тоза бахшида, барои таҳсилу тарбияи беҳтар ҳавасманд месозад. Чунин иқдоми хайрхоҳона ҳамзамон дар мактаби-интернати ноҳияи Қубодиён низ амалӣ карда шуд. Дар арафаи ҷашни соли нави мелодӣ ба хонандагони ин муассиса низ аз номи Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тӯҳфаҳои солинавӣ ва сару либоси зимистона тақдим гардид. Ёрдамчии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон зимни мулоқот бо тарбиятгирандагон иброз доштанд, ки давлату ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳеҷ гоҳ ятимонро танҳо намегузорад ва онҳо ҳамеша таҳти ғамхорӣ ва пуштибонии Пешвои миллат қарор доранд. Гуфта шуд, ки сиёсати иҷтимоии давлат пеш аз ҳама ба ҳифзу ҳуқуқу манфиатҳои кӯдакон равона гардида, барои онҳо шароити муносиб ҷиҳати таҳсил, тарбия ва зиндагии шоиста фароҳам оварда мешавад. Дар мактаб-интернати ноҳияи Қубодиён 26 нафар кӯдаки ятим ба таълиму тарбия фаро гирифта шудаанд. Ба онҳо низ тӯҳфаҳои солинавӣ, либосҳои гарм ва дигар лавозимоти зарурӣ тақдим гардида, рӯҳияи идона эҳдо карда шуд. Тарбиятгирандагон бо чеҳраҳои хандон ва рӯҳияи болида тӯҳфаҳои Пешвои миллатро қабул намуда, барои чунин таваҷҷӯҳ ва ғамхории ҳамешагӣ изҳори миннатдорӣ карданд. Қобили зикр аст, ки чунин иқдомҳои хайрхоҳона далели равшани сиёсати инсонпарваронаи Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. Дар Тоҷикистони соҳибистиқлол ятимону бепарасторон таҳти таваҷҷӯҳи ҳукумати мамлакат, махсусан ғамхориҳои доимии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор доранд. Ин қишри ҷомеа ба таври ҳамешагӣ аз ҳама гуна дастгириҳо баҳраманд ҳастанд. Дар ҳамин замина кӯмакҳои моддии навбатии Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба тарбиятгирандагони мактаби-интернати ёрирасони рақами 1 шаҳри Кӯлоб дастрас гардид. Тӯҳфаҳои навбатии роҳбари давлат ба ҳар як хонанда иборат аз 2 ҷуфт либосҳои мутобиқ ба мавсими гармо ва зимистона, пойафзол ва дигар тӯҳфаҳои идона ба тарбиятгирандагони муассиса расонида шуд. Ҳангоми суҳбату мулоқот ва дидорбинии ҳайати иштирокдорон доир ба иқдому ташаббусҳои ғамхоронаи роҳбари давлат нисбат ба қишри ниёзманди ҷомеа андешаронӣ намуда таъкид доштанд, ки ятимону бепарасторон таҳти ҳимоя ва парастории доимии давлату ҳукумати кишвар қарор доранд. Ҳамзамон дар баробари тақдими тӯҳфаҳо барои тарбиятгирандагони муассиса дастархони идона ороста шуд. Равона гардидани чунин таваҷҷӯҳ ва фароҳам сохтани шароити арзандаи зиндагӣ ва таҳсил хонандагонро рӯҳбаланд намуда, бо дастраснамоии тӯҳфаҳои идона ба шодии онҳо хурсандии бештар зам гардид. Кӣ гуфт, ки мо падар надорем? Кӣ гуфт, ки мо сипар надорем? Дорем падар, ин пешво ҳаст, дар ҳар қадамаш дар фикри мо ҳаст. Ман аз номи худ ва тамоми тарбиятгирандагони ин даргоҳи муқаддас миннатдории худро ба Пешвои муаззами миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем. Мо ҳеҷ гоҳ ғамхориҳои падаронаи Пешвои миллатро барои кӯдакони маъюбу дарманд ва бепарастор фаромӯш нахоҳем кард. Мо тарбиятгирандагони мактаби-интернати ёрирасон рақами 1 шаҳри Кӯлоб хурсанд аз он ҳастем, ки имрӯз тӯҳфаҳои Пешвои миллатро қабул кардем ва миннатдории худро ба Пешвои миллат мерасонем, ки ҳамеша дар фикри мо ятимону бепарасторон аст. Ки ватанро обод кард, ин Пешвои миллат, ки ятимонро шод кард, ин Пешвои миллат. Ӯ кард ҷонфидоӣ умре барои миллат, бар дард дӯстӣ баст андар сафои миллат. Иттилоъ дода шуд, ки мактаби-интернати ёрирасони рақами 1 шаҳри Кӯлоб аз соли 1960 то ин ҷониб фаъолият дошта, ҳоло 150 нафар ба таълиму тарбия фаро гирифта шудаанд, ки ҳамагӣ писар мебошанд. Айни замон дар муассиса 26 нафар омӯзгор ва 32 нафар мураббӣ фаъолият доранд. Дар таълимгоҳи мазкур хонандагони дорои имконияти маҳдуддоштаи ақлониву зеҳнии дараҷаи сабук ба таҳсил фаро гирифта шудаанд. Раванди таҳсил дар муассиса то синфи 9 идома ёфта, дар баробари фанҳои гуногуни таълимӣ инчунин касбҳои кафшергарӣ, пойафзолдӯзӣ ва дуредгарӣ низ омӯзонида мешаванд. Имрӯз тӯҳфаҳои ҷаноби олӣ ба кӯдакони имконияташон маҳдуд дастрас шуд дар муассисаи мо ва Пешвои муаззами миллат миннатдории худро мерасонем, ки доимо зери таваҷҷӯҳи Пешвои муаззами миллат мебошанд кӯдакони мо. Дар натиҷаи дастгириҳои мунтазами ҳукумати кишвар, махсусан ғамхориҳои пайвастаи Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои тарбиятгирандагони муассиса шароиту имкониятҳои мусоиди зиндагӣ ва таҳсил фароҳам оварда шудааст. Ғамхорӣ ба қишрҳои ниёзманди ҷомеа, бахусус ятимону бепарасторон, ҳамеша зери таваҷҷӯҳи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҳукумати кишвар қарор дошта, ҷиҳати боз ҳам беҳтару хубтар намудани шароити илмомӯзӣ ва зиндагии онҳо мунтазам тадбирҳои зарурӣ роҳандозӣ карда мешавад. Бо шукргузорӣ аз истиқлоли давлатӣ Мустақилона қадам ниҳодани ин қишри ҷомеа тамоми шароитҳои заруриро фароҳам месозад. Ман маҳкам ва Витамин аз чунин шароиту имконияти муҳайёсохтаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон баҳраманд ҳастанд. худшиносӣ, ҷомеаро ба ваҳдат ва давлатро ба субот раҳнамун месозад. Ояндадори энергетика нақши муҳим дар таъмини амнияти энергетикӣ, ҳифзи муҳити зист ва рушди